Бардори азиз, чизе ки ӯз ман берӯ мебурдимшон, инё ҳамаш падаркоанд ва ина буровардимшон рафтем ака. О бисмиллоҳ. Опа. Анеш бошад диюм рейс. Диюм рейс мошинка қати повербанк. Повербанки 5000 мача. Опа. Мошинка қати повербанк. خب پاوربانک های 10,000 مچه و 20,000 مچه فکر می‌غلطه به خاطر اینش غلطون در پارتی میشن. پاوربانک های 10,000 مچه و 20,000 مچه انا باشد کالونکو چیکار کردن کالونکو درس شید برای که برشکم دید که بسیار بدای پدرکو یاردم کردی. این پاور کالونکو او بچه یارش که خب ана иминной барои комментариям бардоре ки дар канали бобои лангари нависон гуфт ки братҷон телефонои кнопишинамон имина бароям гапиам бардоре гирифтам асла хай идея дод гап нестай инҷа бошад 10 та телефони кнопишини Nokia 2 та сим карта мебарад зарядник ҳама чиз дадраш аст 10 та дига инамун телефоно се дизайниш хати ва 2 та дига телефони Spark Go телефоне ки ҳами имина мода бисёр фурӯхта шид ҳами телефоно ва бисёр бардорам хел телефон харидам телефони Tecno Spark Go ва 2 та дига бошад ҳами телефон 2 та ҳами телефон дар дарини ҳами шарикҳо ҳастай ва чиқар ки видеоша дида будем дар шортсо 2 та дига ҳами телефон ва дар инҷа бошад пони падаркое ки инҷа десен ҳама ҳами падаркҳо дар дохили ҳами шарикҳо ҳаст. ва шумо ки омаден ай магазин мо фарқ надора кадом ному телефон харидорӣ мекунед телефони ай ҳама арзон мисол ҳами ад плюс 6000 рубл ва аста бо телефони поко аста ё дига модело 5000 рубл сар мешавад любой ному телефон ай магазин мо харидорӣ карде соҳиби як тамхел шарикча мешен ва дар шарикча чизе насибтон бурояд просто барои интерес шиданаш ҳами кора кардагем ва чизе ки дар насибтон бурам ва падарка албатта мегирин хайтон меринаш мисол падарка сар мешен ҷа 1000 рубл сар мешен мисол ҳама чизе арзон бигем ки дар инҷа ҳами повербанки 5000 мача ки 1000 рубл месла ва ҳами повербанки 5000 мача сар мешавад 1000 рубла идлаш меравад то 1500 рубл то 2000 рубла меравад мисол повербанки 20000 мача аст массажёр 1500 аст наушникҳои 1700 1800 рубла и агар ки заказ кардам хоҳед нарх навои телефонҳоро метавонед ки дар телеграм канали мо бинед телеграм канал дар описание мешавад ё ки телеграм дар омада Realphone Москва нависен мебурояд метавонед ки нархҳои телефонҳоро ҳамаша дар онҷо бифаҳмед ва агар ки адресои мо хоҳед адресои мо шаҳри Москва метро Бутырская торговый центр Зеленый 4 выходи метро Бутырская 4 выход торговый центри Зеленый линияи 10 дай ва доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Россияро дорем бемал муроҷиат кардан мумкин Тоҷикистон ҳам доставка мекунем ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон доставка аст рақамо барои муроҷиат 925 371 0199 915 338 71 35 ҳамин рақам дар муроҷиат мекунед оператор шумо дар оперативни ҷавоб медиҳад саломат бошед то видеои дигар